дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии ӯзбекистон шавкат мирзиёев филми муштарак ба навор гирифта мешавад. рӯзи пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе таҷлил мегардад. ҷамолиддин абдуллозода собиқадарони соҳаи тандурустиро аёдат кард. тоҷикистонро дар ҷоми осиё оид ба гӯштини дзюдо 28 варзишгар намояндагӣ мекунанд. аз санаи 3 март то 2 апрели соли ҷорӣ дар тоҷикистон рӯзҳои кинои ӯзбекистон ва шӯрои 4 директорони киностудияҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Гурҷистон бо иштироки директори генералии агентии кинематографии Ӯзбекистон Фирдавс Абдухолиқов, раиси созмони эҷодии иттифоқи синамогарон Матёқуб Матҷанов, синамогарон Рашид Маликов, Лола Элтоева, Умед Искандаров, Нигина Анорбоева, Фурқат Усмонов, инчунин роҳбарони киностудияҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Гурҷистон доир гардид, менависад агентии миллии иттилоотии Ӯзбекистон УЗА. дар доираи рӯзҳои кинои Ӯзбекистон ба тамошобинон филмҳои бадии 101 парвоз, Бир кунлик тӯй, Тут кунлик ва филми ҳуҷҷатии Матонат мактабӣ намоиш дода шуданд. ҳамаи филмҳои номбаршуда бо дархости агентии кинематографии Ӯзбекистон ба навор гирифта шуданд. нахуст намоиши филмҳо дар шабакаҳои телевизионии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар шабакаи телевизионии Синамо намоиш дода шуд. аз таърихи кинои ӯзбек маълум аст ки дар филмҳо тавозуни ҳаётӣ, фарҳангию маънавии халқҳои мо ва наздикии анъанаҳои мо инъикос ёфтанд, гуфт пас аз намоиши филми Туткунлик коргардон Рашид Маликов. аз соли сипарӣ гардида инҷониб муносибатҳои фарҳангӣ мустаҳкам шуда дар ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон ва Тоҷикистон рӯзҳои кино доир гардиданд. корҳо оид ба эҷоди лоиҳаҳои муштарак оғоз ёфтанд. мо хеле шодем ки кинои ӯзбек чун шумо мухлис дорад. маросими пӯшидашавии рӯзҳои кинои Ӯзбекистон дар Тоҷикистон бори нахуст дар чаҳорчӯби маросими супоридани нахустин ҷоизаи миллии тоҷикӣ тоҷи Сомон баргузор гардид. дар чорабини аъзои ҳайати Ӯзбекистон низ ширкат намуда ба ғолибон ҷоизаҳо тақдим карданд. зимни боздид рӯйнамо бахшида ба филми Алишер Навоӣ ва Абдурахмон Ҷомӣ баргузор шуд. сипас бо назардошти фикру андеша ва пешниҳодҳои ҳарду ҷониб консепсияи филм тасдиқ гардид. ҷомӣ ва Навоӣ ифтихори халқи тоҷиканд. дар бораи ин мутафаккирони бузург то ба ҳол ягон филми калони бадеӣ ба навор гирифта нашудааст, гуфт директори китобхонаи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, доктори илми филология Шоди Муҳаммад Суфизода. филми нави бадеӣ бахшида ба ҳаёт ва эҷодиёти Ҷомӣ ва Навоӣ ки дар назар аст дар якҷоягӣ наворбардорӣ шавад, арҷгузории шоиста ба шахсият ва хотираи мутафаккирони бузург хоҳад буд. аз ҷумла мо хеле хурсандем ки коргардонҳои кишвари мо дар ин кор саҳм мегузоранд. барои филми мазкур маълумоти зиёде ҷамъоварӣ карда шудааст. бо муҳаққиқони ӯзбеку тоҷик гуфтушунидҳо сурат гирифтанд, гуфт нависандаи филм Рустам Ҷабборов. дар асоси маълумоти аз онҳо гирифта сценария навишта шуда, зимни муҳокима лоиҳаи он маъқул дониста шуд. ёдовар мешавем ки ғояи эҷоди филми муштаракро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев зимни вохӯрӣ дар Душанбе баён дошта буданд. сарони ду давлат аз пешниҳоди эҷоди филми муштараки бадеӣ дар бораи дӯстии гузаштагони бузурги мо Навоӣ ва Ҷомӣ ҷонибдорӣ карданд. бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба омодагӣ ва таҷлили рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба тасвиб расид. дар ин бора Амид Ховар бо истинод ба шӯъбаи иттилоотӣ дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе хабар медиҳад. чорабиниҳои мазкур бо мақсади дар сатҳи баланди ташкилӣ, ғоявию бадеӣ таҷлил намудани рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе роҳандозӣ мекарданд. ёдовар мешавем ки тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид аз 1 марти соли 2005 ҳамасола шанбеи 3 моҳи апрел дар мамлакат рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе таҷлил карда мешавад.
вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ҷамолиддин абдуллозода ки бо сафари корӣ дар шаҳри хуҷанд қарор дорад чанде аз собиқадорони соҳаи тандурустиро аёдат кард. ҷамолиддин абдуллозода ҳангоми дидорбинӣ бо собиқадорони соҳаи тандурустӣ барно ахмедова, фарҳод юсупов, марҳамат саъдуллоева, набиҷон раупов, муҳаббат абдуҳалимова, ирина саприкина ва дигарон аз ҳолу аҳвол ва зиндагии эшон пурсон шуда роҷеъ ба раванди корҳои бунёдкориву созандагӣ ва рушди соҳаи тандурустӣ дар қаламрави мамлакат аз ҷумла шаҳри босонии хуҷанд маълумот дод. таъкид гардид ки мардум ба шарофати сулҳу амният ва осоиштагӣ бо меҳнати суботкорона дар пешрафти мамлакат саҳмгузорӣ намуда истоданд. хизмати собиқадорони соҳаи тандурустӣ ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад ва онҳо омода ҳастанд ки мушкилот ва дархости онҳоро ҳаллу баррасӣ намоянд. аёдатшудагон барои таваҷҷӯҳу дастгириҳо ба пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон миннатдорӣ баён намуда барои пешрафту шукуфоӣ ва амну осоиштагӣ дуои нек намуданд. дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд иттилоъ медиҳад. дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷоми Осиё оид ба намуди гӯштини дзюдо миёни наврасон ва ҷавонон оғоз ёфт ки он то санаи 8 апрел идома меёбад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. мусобиқаи мазкур миёни наврасон санаҳои 5-6 апрел, миёни ҷавонон санаҳои 7-8 апрел баргузор мешавад. ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин мусобиқаи сатҳи баланд 28 варзишкар муаррифӣ мекунанд. дар ҷоми Осиё оид ба намуди гӯштини дзюдо миёни наврасон 312 варзишкар аз 4 кишвари қора, миёни ҷавонон 187 варзишкар аз 4 кишвари қора ширкат меварзанд. дар ин бора Амид Ховар хабар медиҳад. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти хабар. қабл аз фарҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии асъор нисбат ба сомонӣ барои имрӯз санаи 6 апрели соли 2022 шинос мекунам. бонки миллии тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муқаррар кардааст. $1 амрикоӣ баробар аст ба 12 сомонию 50 дирам. 1 евро бошад баробар аст ба 13 сомонию 70 дирам. 100 рубли русӣ бошад баробар аст ба 14 сомонию 92 дирам. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент офтоби абрнок пешгӯӣ карда шуда ҳарорати ҳаво аз 24 то 27 дараҷа гарм мешавад. ин буд барномаи иттилоъоти хабар. то барномаҳои навбатӣ тансияту хонабод бошед. хайр. барномаи иттилоъоти хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.